Ассалому алайкум Дустони Азиз ва тамошобини сомонаи РАХШ ТЧ. Дустони Азиз, дар имрӯза навор 12 мошинҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинҳои арзон, мошинҳои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависен ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошини гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рекунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. Айн нархҳои мошинои мо бо хабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ аст баъдро Mercedes-Benz C-класса кесечка объёмни классик соли бароишуш 1998 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Объём мотора 1.8 литр гуфтааст. Коробкаш автомат, системаи мошин беҳтарин, 4 дискови рамашка, 4 балонои нав, кондиционер, электропакет, тонировка, раҳнои краска ҳамаш ҳаст. Неки нақшу тонировкаш бадун сарок шана гуфтан чанд қай неки хайхтон ани қада мегирем. Мошин мегад 100% мегад салон тоза бе ягон расуд. хай чӣ хеле дидесен мошин тоза аст. хоб мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 61000 сомоне кадоме ки харидори ани мега аз пеш биявина бо ягончи муомила мекунем. 61000 сомоне дар назди капот муомилаи хуб дорад. номерошо номерои мегафон аст, кор мекунад, ба кадоми шумо мақбул аст. Марамат тамос гиред. шумо дам агарам хале мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника барои фурӯхтан бошад, марамат сурат маълумот шарои кунем. мо дар видеои оянда инам хе фурӯш реклама эълонда мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Daewoo ласети аст ки соли бароишаш 2005 солае ки бензин газ сардаш кор мекунад. объём мотораша 1.6 литр простой гуфтааст. коробкаш автомат. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. камбудиш фақат дар бампери ахир мега камтара кор дорад. дигар маҷош 100% электропакет, кондиционер, 4 диска, 4 балонаи 70% дорад. салоншам кожина. мошин мегад нахаду фақат бампери ахир кор дорад. тамоми намиҷа дар суратош бадон азиз, яъне бампер аничи аст. хоб инам дар шаҳри Душанбе бадон нархаш 20500 сомония ки бо ягончи муомила мекунем. мега 2005 20500 сомонӣ. номерошо номерои мегафон аст, кор мекунад, ба кадоми шумо ки мақбул аст марамат сирошна тамос гиред. тоқа одамони харидор. аз шумо хоҳиш мемонад ки лайк бепула гузоред ва имкона бошад навора дар ватсаpi мотон падилса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Hyundai Starex ки мошини мусофиркаш соли бароишуш 1999 сол гуфтааст соҳибшон ки дизел аст шуриш. объём мотораш 2 литр, коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 диска, 4 балонаи 60-70%, салон тоза, раҳнои краска. мошин мега нахадор мошини мусофиркаш дизел, объём мотораш 2 литр. сирош намефурӯша мега бо нархи 25000 сомонӣ бо арзона мешавад. яъне ки кадоми конкретна мехера мега аз назди капоти мошин савдо мекунед. мошин дар территорияи шаҳри Душанбе пойтахт. ба кадоми шумо ки мақбул аст номерошо номерои билайна кор мекунад, метавонед тамос гиред. шумо дам агарам хали мошинои мусофиркаш, мошинои боркаш, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан набошад, маърамат сурат маълумот номер нарха набошад маша парто дар номерои ватсапи мо инам хе реклама эълонда мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро тайгастай Daewoo ласети аст ки соли бароишаш 2005 солае ки бензин газ сардаш кор мекунад. объём мотораша 1.6 литр гуфтааст. коробкаш автомат, системаи мошин мегад нахадо мега сирошна мегад Россия мера мега ба ҳамин хотир мефурӯша мега соҳибшон. кожини салон, кондиционер, электропакет, печкаш 100% кор мекунад. балон соза мега мошина бадони азиз як модар, яъне ки мега зана кадагастай мошин мега системаш беҳтарин нахаду. фурӯхта мешавад бо нархи 26500 сомонӣ бо арзон ам мешавад. мошин бошад қарор дорад дар территорияи шаҳри Вахдат. 26500 сомонӣ. муомилаш дар назди капоти мошин мега беҳуда занг назананд, фақат одамони харидор. ба кадоми шумо ки мақбул аст сирошо мега сум дар кораи маърамат метавонед тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро ВАЗ 21014 ҳаст ки мошинои молодежне чӣ хеле шумо дар комментира хоҳиш кардед. соли бароишаш 2006 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём мотораша 1.5 литр гуфтааст. коробка механика. ҳолати мошин мегад беҳтарин мотораш 1.5 простой экономия. 6 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, 6 моҳи дигар тонировка. мошин мегад 100% мотор беҳтарин, аккумулятори нав, 4 диска,
4 та бронаи, яъне ки сатҳои моторш 1.6-1.5 инжектор. Мошин мега хай бе ягон камбудия мега ҳамаҷо 100% радной краскаи танировка, ҳуҷҷат ҳамаш сирок дорад. Нархи мошин 23000 сомоне бародарон, бо арзонам мекунем мега аз 23000 сомоне савдош дар назди капоти мошин. ин мошинам дар шаҳри Душанбе пойтахт қарор дорад. ба кадом то ки маъқул аст рақамҳошон кор мекунем, метавонем тамос гирем. мошини фурӯши навбатӣ аст бародарон, бояд тайга аст Opel Astra F аст ки дар кузуфи караван соли барои 1994 сол гуфтааст ки бензин аст, ҳардуш кор мекунад. объем мотори 1.6 литри простой, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 11 моҳи дига танировка дорад, қатъи ҳуҷҷат, мотор, коробка ҳамаш 100%. фурӯхта мешавад бо нархи 26000 сомонӣ, бо ягон чи муомила мекунем мега вариантҳои алишам ҳастад. ягон Astra ҷои вагон я ягон сазияни хуб бошад мега болоиш пул метиҳам, яъне алишам мекунем. Astra ҷи болоиш пул метиҳанд. мошин дар шаҳри Кулоб қарор дорад, нархаш 26000 сомонӣ, 4 диска, 4 бронаи 80%, танировка 11 моҳ, ҳуҷҷатам дорад. ба кадоми шумо маъқул аст номерои вавилон аст, кор мекунам, метавонед тамос гирем, бештар маълумотро пурша гирем, фақат одамони харидор. мошини фурӯши навбатӣ аст бародарон, Toyota Corolla аст ки соли барои 2008 солае ки бензини холия мега сӯзишвориш газ надорад. объем моторш 1.6 литр гуфтааст, коробкаш автоматай, сайзтани мошин мега беҳтарин. 4 та диска, 4 та бронаи нав, кондиционер, электропакет, задни камера, монитор, салон кожни, радной краска ҳам хеле свет аст бародарон. мошин мега нахаду ягон ҷо садаги пӯшидагӣ надорад, радной краска хеле серебриста, сайзтани беҳтарин бародарон. фақат мегирем ҳай мекунем мошин тоқа мега дурни шарда гаштагае. нархи мошин мега 67000 сомоне, бо арзонтара мешавад мегад, яъне муомилаи хуб када метиҳем. мошин дар пойтахт. ва кадоми шумо ки маъқул аст номерошо номерои мегафон аст, метавонед тамос гирифта пурра маълумотша гиред. шумо дам агар ҳамхали мошинҳои фурӯшӣ, хонаи, заминаи, квартираи, мағозаи чизе ки набоша, маромат, сурат, маълумот, номер телефон, нарх навоша роя кунед, реклама мекунед. мошини фурӯши навбатӣ аст бародарон, Opel Vectra B аст ки Opel дути чи хеле шумо дар комментария наистед ки арзоноша ёбина, баҳри шумо арзонош соли барои 1995 солае ки бензини холия мегад, объем моторош 1.6 литр. коробка механика аст, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 дискаҳои худаш сиёҳ, 4 бронаи 60%, салоншам тоза, радной краска, инами хеле. мошин мега нахадо хай ҳолати средни нахадо мегад. нархи мошин 20000 сомонӣ, бо ягон чи савдо ҳам мекунанд. 20000 сомонӣ 95 сол мошин дар шаҳри Хучанди Бостонӣ қарор дорад. кадоме ки срочно мехара мега суми наличкати бо арзонтара мешавад. барои шумо вариантҳои хуб аст, метавонед ки пурра маълумотша аз соҳибашон номерошо номерои тисел. бародарон фақат илтимос лайки бепула гузорен ва имконат бошад навора силкаша дар WhatsApp имотон падилсакне раҳмат барои дастгиритон. мошини фурӯши навбатӣ аст бародарон, Toyota Corolla инам хеле аст ки соли барои 2006 солае ки бензин газ ҳардуш кор мега, аз еврачорам дорад. объем моторша 1.5 литри простой экономни гуфтааст, коробкаш механикае, ҳолати мошин мега беҳтарин, ҳамаҷош 100% мега соҳибош. мошин дар территорияи шаҳри Душанбе, нархаш 33000 сомоние ки ягон чи муомилаи хубам мекунем мега, срочно мега сум дорад. тоқа вариантҳои сум кадоме ки намехара беҳуда занга одами коргар ҳастанд. агар ки мошин савдо нашуда боша, номерошон кор кунад, значи нафрӯхта шумо метавонед савдо кардан гирен. тоқа одамони харидор 33000 сомон. маърамат кадоме ки кан кардан харидори ҳастед, метавонед ки дар ҳамин рақамошон смс нависен ё ки дар рақамошон занг зада мега соҳибшон. фақат харидор. лайкора монед ва навора падилса кунед. мошини фурӯши навбатӣ аст бародарон, Mercedes-Benz C-класс ки сечка элегант соли барои 1994 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объем моторша 1.8 литр гуфтааст, коробка механика, ҳолати мошин мегад нахаду, 4 электропакет, 4 диска, 4 бронаи 70%, радной краска серебристи. хай бародарон камбудиша нагуфте барои хитон бо анихада гирем, барое ки яъне ки барои реклама фурӯшда нагуфтиянд. нархи мошин 30000 сомоне, бо ягон чи муомила мекунам, бисёри баъд не ягон чи муомила мекунам. 30000 сомони мошин дар шаҳри Вахдат қарор дорад. ин ҳам хеле састеня, ин ҳам хеле суратае, ина дарон берун ҳамаш дар суратош маълумае.
ба кадомитон маъқул аст маърамат тамос гирем. Шумо дам агар чизе ки барои фурӯхтан дошта боше ин ҳами хел рой кунед дар номери ватсапи мо реклама фурӯш мегузорем. Мошини фурӯши навбатӣ аст баъдо тагаса Daewoo Nexia аст ки соли барои 1996 солае ки бензинга сардиш кор мекунанд. Абё мотора 1.6 литр гуфтааст, коробкаш механикае, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Аккумулятори пачка мега салоншам тоза, мотор каласават кадан дар кора мега тамом дига ҳамаҷо 100%, моторша як каласават мекунад мега дига ягом расход дорад 4 баллон 60%, салоншам радной краска ҳамаш 100%. нархи мошин мега 8000 сомония бо арзона мекуна мега соҳибшо фақат ай моторша як каласават кадан дар кора мега тамом. Мошин дар территорияи шаҳри Бохтар қарор дорад. ба кадоми шумо баъдон ҳамихе Nexia арзон ки лозим бошад маърамат рақамошо номерои вавилон кор мекунад 8000 сомонӣ бо савдо ҳам мекунанд бисёри баъд ягон чи муомила мекунанд. агар шумо чӣ мошин харе ки бошед дар комментари нависед кадом модел кадом марка кадом сол то чанд сомона аз кадом территория мо мошини гуфтаги шуморо ҷудо карда мегирем. агар ёфтам ҷудо мекунем наёфтам ҳеҷ гап не баъд яъне ки ду фи дига да. мошини фурӯши навбатӣ аст баъдро Opel Vectra аст ки соли барои 1990 сол гуфтааст ки бензинга сардаш кор мекунад. абё моторша 1.8 литри простой коробка механикае, мошин мега дар ҳолати хуби миёнаи средни қарор дорад. 4 диска 4 баллонаи 60% радной краска салон шамсуд аст. мошин мега нахада ҳолати средни не ки нахадоае. нархи мошин 12000 сомония баъдро бо арзонтар ҳам мешавад мегад муомилаи хуб чихолу ҳама скамеко нава мегад хай ҳолати миёна мега 90 май хай мумкин расход бо зурне ки расходча нагуфтиян ина хай болои капота дидесен чи хел состояние. нархи мошин 12000 сомония бо арзонтар мешавад. мошин дар территорияи шаҳри Душанбе. ба кадоми то ки дӯстон агар маъқул бошад маърамат тамос гиред. ин бо 12 мошини фурӯши то видео.